дар Русия феҳристи китобҳои мамнӯи исломӣ бо Қуръони Карим пур карда шуд. ҳамин тавр рӯзи 26 январ суди вилояти Самара қарори суди ноҳияи Красноглинскии шаҳри Самараро аз 18 августи соли 2020 дар мавриди эътироф кардани нашрияҳои зерин ҳамчун маводи экстремистӣ нигоҳ дошт. якум тафсири Қуръони Карими Абулфидо Исмоил ибни Умар ибни Касири Димишқӣ. дуюм тафсири Қуръони Карим Сабукӣ аз сӯи бахшанда ва меҳрубон. тарҷумаи маъноии Қуръон ба забони русӣ бо шарҳи Абдураҳмони Саъдӣ. тарҷума аз забони арабӣ муаллиф Элмир Кулиев. Мы с данным решением суда категорически не согласны, потому как оно основано исключительно на заключении, на наш взгляд, некомпетентной экспертизы. дар навбати худ ҳимоятгар Руслан Нагиев ки аз ин китобҳо дифоъ кардааст, бо ҳукми суди вилояти Самара розӣ набуда, изҳор дошт ки аз болои ин қарор шикоят хоҳад бурд. парвандаи манъи тафсирҳои дар боло зикршуда 1 сол пеш моҳи январи соли 2019 оғоз ёфта буд. қобили зикр аст ки тафсири Ибни Касир ки мамнӯъ шудааст, як асари маъруфи динӣ маҳсуб мешавад ки онро тамоми уламоҳои исломӣ ҳамчун манбаи мӯътабар барои омӯзиши китоби муқаддаси мусулмонон эътироф карданд. Я думаю, что это связано с общей политической культурой нашего чиновничества, которое относится к исламу предвзято. И при малейшем случае пытается всячески, оказать давление юридическое, политическое, информационное, в конце концов. И здесь то же самое, потому что, по сути говоря, все знают, что такое Коран, значит, его тафсиры неоднократно проверяются, да. ёдрас мекунем ки моҳи сентябри соли 2013 додгоҳи ноҳияи Октябри Новоросийск даъвои додситонии нақлиёти шаҳрро дар бораи манъи тарҷумаи Қуръон ки муаллифаш Элмир Кулиев аст қонеъ кард. аммо дар моҳи декабри ҳамон сол пас аз он ки тӯъфони хашм аз ҷониби мусулмонон ва эътирози умуми русиягӣ бархост, суди вилояти Краснодар қарори суди ноҳияро бекор кард. Дали какое-то пояснение, если такие вопросы возникают. Но здесь очевидно, что такой задачи не стоит. Задача другая. Задача, конечно, попытаться оказать давление политическое, прежде всего, на ислам, на исламское сообщество, на исламское интеллектуальное сообщество.